ассалому алайкум тамоми мухлисони реп ва мухлисони канали дунёи реп. имрӯза видеои мо дар бораи МС Зафар. МС Зафар кист? кай ва дар куҷо ба дунё омадааст? бо чӣ кор машғул аст ва чӣ гуна машҳур шуд? бо киё ҳамкорӣ дорад? ҳамааш дар ҳамин видео гуфта мешавад. хоҳишмандем ба канали мо подписатсия кунед, дар видео лайк гузоред ва видеоро ба дӯстони худ низ поделитсия кунед. МС Зафар номи аслии ӯ Зафар мебошад. 17 ноябри соли 1999 дар деҳаи полигони ноҳияи Овон ба дунё омадааст. айни ҳол ӯ дар ҷамоати ифтихори Кӯйбеш зиндагӣ дорад. Зафар соли 2016 мактаби рақами 21 ҷамоати ифтихори Кӯйбешро хатм мекунад. ӯ дар оила чорумин фарзанд мебошад. МС Зафар ҳоло оиладор нашудааст. МС Зафар пас аз хатми мактаб ба Русия сафар мекунад ва то соли 2018 дар Москва буд. ӯ аз хурдсолӣ ба сурудхонӣ шавқ дошт ва худ ба худ суруд хонда мегашт. МС Зафар аз сабабе ки ба реп ҳам низ шавқ пайдо карда буд, соли 2017 репи аввалинашро дар Москва хонд. репи аввалини ӯ бо номи «Эй Лайлии шайтон» буд. репе ки ӯро машҳур кардааст ин «Тӯи ту марги ман» мебошад, ки соли 2018 зиёда аз 1 миллион тамошобинро ба худ ҷалб кард. ба ман аз репҳои МС Зафар «Оча ғарибӣ мерам», «Як ва ду» хеле писанд аст. ба шумо кадоме аз репҳои МС Зафар маъқул бошад, дар комментария нависед. аз касби интихобкардии МС Зафар оилааш зид нестанд. МС Зафар студии шахсӣ надорад ва қариб 80-90% репҳояшро дар студии Кӯйбеш рекорд сабт менамояд. ӯ бо бисёр реперон ҳамкорӣ дорад, ба мисли Фирик, Мелек Асман, Ралик, Бадик, Шоҳ ва ғайраҳо. бисёр фитҳо мекунад ва дар канали шахсии худаш МС Зафар TG1 пешкаши мухлисонаш мегардонад. агар шумо дар канали МС Зафар обуна нашуда бошед, метавонед ба каналаш обуна шавед ва аз репҳои нави МС Зафар бохабар шавед. ин ҳамин буд видеои мо дар бораи МС Зафар. агар ба шумо маъқул шуда бошад, дар видео лайк гузоред, беэътиборӣ накунед ва ба дӯстони худ низ фиристед. агар шумо хоҳишманд бошед ки дигар боз кадом репер биографияшро гуфта диҳем, дар комментария нависед. мо ҳатман пешкаши шумо менамоем. лайк ва подпискаро фаромӯш накунед. канали дунёи реп бо мухлисони якҷоя ба пеш, фақат ба пеш меравед.